салом бинандагони азиз, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабарҳои рӯз аз телевизиони душанбе тақдиматон медорем. Дар студия бо шумо меҳринисои абдуҳомид. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба давлати Қатар. мулоқоти раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси Жогоркӯкенеши ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Нуралланбек Тургунбегӯлу. оғози даври шаҳрӣ боз як сабқати муҳими зеҳнӣ, талоши довталабон ба касби ғолибият ва рохат ба даври минбаъда. 15 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо бозиди корӣ ба давлати Қатар сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. 15 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Давҳаи давлати Қатар шуданд. 15 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Давҳаи давлати Қатар шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Давҳа меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо эҳтирому самимияти хос муовини сарвазир, вазири мудофиаи давлати Қатар Шайх Сауд ибни Абдураҳмон Олисонӣ ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Давҳа дар ҳушаи ҷаласаи ғайринавбатии сарони кишварҳои арабӣ ва аъзои созмони ҳамкории исломӣ бо амири давлати Қатар Шайх Тамим ибни Ҳамад Оли Сонӣ мулоқот намуданд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо қаноатмандӣ изҳор доштанд ки муносибатҳои Тоҷикистон ва Қатар бо дар назар доштани манфиатҳои муштарак ва бар асоси усули дӯстиву бародарӣ пайваста густариш меёбанд. натиҷаҳои бо барори сафарҳои расмӣ ва кории сатҳи олии Тоҷикистону Қатар дар соли гузашта ва мулоқоту тафовуқоти ҳосилшуда таъкид гардид. дар арсаи байналмилалӣ таҳкими бештари робитаҳои сиёсӣ миёни кишварҳо зарур шуморида шуд. густариши робитаҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва сармоягузорӣ, рушди бештари ҳамкорӣ дар соҳаҳои энергетика, нақлиёту коммуникатсия, саноат, истихроҷу коркарди маъданҳо, кишоварзӣ барои ҳарду ҷониб судовар номида шуд. ба рушди пайвастаи ҳамкорӣ дар самтҳои фарҳанг, илму маориф ва сайёҳӣ низ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. атрофи равобити дуҷониба дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории исломӣ ва дигар сохторҳои бисёрҷониба табодули афкор сурат гирифт. мубодилаи ошкору ҳамаҷониба ҳамчунин доир ба рушди авзои минтақа дар пасманзари зарбаҳои ҳарбӣ ба Қатари дӯст ҷараён гирифт. 15 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Давҳа пойтахти давлати Қатар дар ҷаласаи ғайринавбатии сарони кишварҳои арабӣ ва аъзои созмони ҳамкории исломӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. нахуст роҳбари давлати мо аз ҳамлаи низомӣ ба давлати Қатар ки рӯзи 9 сентябр рух дод изҳори таассуф намуда, ин амалкардро таҷовуз ба соҳибистиқлолӣ ва тамомияти арзии кишвари ба мо бародар номиданд. мо бори дигар ин амали таҷовузкоронаро ки поймолкунӣ дағалонаву ошкорои ҳуқуқи байналмилалӣ ва усулҳои бунёдии оинномаи Созмони Милали Муттаҳид мебошад, қотиёна маҳкум мекунем, иброз доштанд президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. сарвари давлати мо зимни суханронӣ рӯйдод ва тамоюлҳои нигаронкунанда дар минтақаи Ховари Миёнаро ки ба амнияти байналмилалӣ таҳдиди ҷиддӣ доранд, таҳлил намуда, таваҷҷӯҳи сарони давлатҳо ва дигар иштирокдорони ҷаласаро ба дарёфти роҳҳои ҳалли ин мушкилот ҷалб карданд.
باعث تأسف شدید است که در طول 2 سال اخیر جامعه جهانی شاهد وضع فاجعه‌بار انسانی در نوار غزه است و هنوز هم آرمان‌های مردم فلسطین موضوع مبرم روزنامه بین المللی باقی ماندند. اظهار داشتند راهبر دولت محترم امامعلی رحمان. تأکید گردید که همه گونه عملکردهای خشونت‌آمیز در منطقه امروز باعث افزایش تشنج و سرزدن اختلافات نو می‌گردند و آنها بخصوص بر روند مذاکرات و مکالمه جهتی رسیدن به صلح و ثبات پایدار در منطقه مانع ایجاد می‌کنند. محترم امامعلی رحمان در شرایط مرکب و پیچیده گیوسیاسی منطقه و جهان تحکیم همبستگی بیش از پیش امت مسلمان را ضرور شمردند. گفته شد که بدون همکاری ثمره‌بخش و سودمند جانب‌ها در ساحه‌های تجارت و اقتصاد، سرمایه‌گذاری و فناوری‌های پیشرفته، دستیابی به هدف‌های عالی سازمان غیر امکان است. سرور دولت ما محترم امامعلی رحمان رشد باثبات اقتصادی و اجتماعی کشورهای اعضای سازمان همکاری اسلامی را کفالت با اعتماد تأمین امنیت و ثبات و نیکوحوالی امت مسلمان ارزیابی نمودند. در ادامه تأکید گردید که امروز امت مسلمان روبروی خطرهای فاجعه‌بار تروریسم، افراطگرایی و دیگر تهدیدها به تمدن بشری قرار دارد. برخورد یگانه و رویکرد مشترک کشورهای سازمان همکاری اسلامی در مبارزه با این عامل‌های خطرزا تقاضای زمان نامیده شد. پرزیدنت کشور ما محترم امامعلی رحمان از سهم نهایت بزرگ متفکران و نابغه‌های گذشته ما در تشکلیابی تمدن بشری بخصوص فرهنگ صلح‌آفرین و همزیستی مسالمت‌آمیز یادآور شده. ضرور شمردند که با تکیه به این میراث پرقناوت مشترک باید مفکوره جامعه‌های خود را من بعد هم در روحیه ارزش‌های نیک و سازنده تکمیل داده به جهانیان همبستگی امت مسلمان را نشان دهیم. در فراورد سخن پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اظهار امید نمودند که جلسه امروزه ما به تقویت اتحاد و همبستگی در مقابل خوف و خطرهای زمان معاصر و پیشگیری از همه گونه پایمالسازی قانون‌های پذیرفته شده بین المللی تاثیرگذار خواهد بود. 15 سپتامبر رئیس ژوگورک و کنش جمهوری قرقیزستان نورلانبек тургунбек اولو با سفری رسمی به شهر دوشنبه تشریف آورد. در بینوی پارلمانت مملکت ملاقات خصوصی رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی و رئیس ژوگورک و کنش جمهوری قرقیزستان محترم نورلانبек тургунбек اولو و مذاکرات با اشتراک هیئت‌های رسمی برگزار گردید. گزارش در این باره. 15 سپتامبر رئیس ژوگورک و کنش جمهوری قرقیزستان نورلانبек тургунбек اولو با سفری رسمی به جمهوری تاجیکستان تشریف آورد. در فرودگاه بین المللی شهر دوشنبه مهمان عالی قدر را معاون یکم رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، معاون وزیر کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان و سفیر فوق‌العاده و مختار جمهوری قرقیزستان در جمهوری تاجیکستان استقبال گرفتند. 15 سپتامبر رئیس ژوگورک و کنش جمهوری قرقیزستان نورلانبек тургунбек اولو در دایره سفری رسمی خود در جمهوری تاجیکستان با نشان احترام به تاریخ دولتداری و فرهنگ و تمدن ملت تاجیک در پایه مجسمه اسماعیل سامانی گلچنبر گذاشت. امروز در بینای پارلمانت کشور ملاقات خاصه رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی و رئیس ژوگورک و کنش جمهوری قرقیزستان محترم نورلانبek тургунбек اولو و مذاکرات با اشتراک هیئت‌های رسمی برگزار گردید. قبل از آغاز ملاقات‌ها رئیس ژوگورک و کنش جمهوری قرقیزستان نورلانبek тургунбek اولو در کتاب مهمانان افتخاری پارلمانت جمهوری تاجیکستان سایه دست گذاشت. رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی، رئیس ژوگورک و کنش جمهوری قرقیزستان محترم نورلانبek тургунбек اولو و هیئت همراهش را به تاجیکستان خیر مقدم گفتند. در ملاقات و مذاکرات دایره وسیع مسائل مناسبت‌های دوجانبه تاجیکستان و قرقیزستان در سمت‌های مورد توجه طرفین بررسی شدند. با رشد بمیلان رابطه‌های بین پارلمانتی همچون سمت مهمی همکاری دوجانبه توجه خاص ظاهر گردید. جانب‌ها با مکالمه منتظم سطح عالی، نتیجه‌های سفرهای متقابله دولتی سران دو دولت و امضای سندهای نو دوجانبه که در تحکیم زمینه‌های حقوقی مناسبت‌های نیک دوستانه و همجواری دو کشور نقش سازگار دارد بهای بلند دادند.
дар ин робита аҳамияти таърихии имзои шартнома байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии қирғизистон дар бораи сарҳади давлатӣ, шартнома миёни ҷумҳуриҳои тоҷикистон, қирғизистон ва узбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвар ва эъломияи хуҷанд доир ба дӯстии абадӣ махсус таъкид гардид. дар ин раванд нақши калидии парламентҳои ду кишвар дар тавсеяи заминаҳои ҳуқуқии муносибатҳои дуҷониба ва татбиқи аҳдномаҳои ба даст омада муҳим шуморида шуд. бо таваҷҷӯҳ ба рушди тоза касб кардани анъанаҳои таърихии дӯстӣ, ҳамсоягии нек ва эҳтироми ҳамдигарӣ, ҷонибҳо барои таҳкими муколамаи амалӣ ҷиҳати пешбурди мӯътадили муносибатҳои тоҷикистону қирғизистон ҳавасмандии муштарак зоҳир намуданд. такон бахшидан ба рушди ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ бо дар назардошти афзун намудани ҳаҷми гардиши мол ва истифодаи иқтидори мавҷудаи ду кишвар дар ин самт ба мақсад мувофиқ дониста шуд. тамоюли мусбати афзоиши гардиши мол дар нимсолаи якуми соли ҷорӣ ба мушоҳида расид. зикр гардид ки дар таъмини тавсеяи ҳамкориҳои иқтисодӣ шӯрои байниҳукуматӣ ки бо ташаббуси сарони ду давлат таъсис ёфтааст нақши муассир дорад. ба масъалаҳои соддагардонии расмиёти гумрукӣ ва сертификатсиякунонии маҳсулот тавассути равзанаи ягона, таъсис додани долони нақлиётию логистикии байни Душанбе ва Бишкек, ташкили намоишгоҳҳо ва ҳамоишҳои тиҷоратию сармоягузорӣ ва муаррифии рақамии маҳсулоти саноативу аграрии ду кишвар таваҷҷӯҳ зоҳир карда шуд. ҷонибҳо фаъолгардонии ҳамкорӣ оид ба сармоягузорӣ, фароҳам овардани шароити муносиби амалисозии лоиҳаҳои сармоягузории муштарак дар самтҳои коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, саноати сабук, истеҳсоли нуриҳои минералӣ ва энергетикаро зарур донистанд. омодагии ҷонибҳо барои рушди мунтазами робитаҳо дар соҳаҳои фарҳангу башардӯстӣ ва илмию техникӣ, аз ҷумла густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои илму маъриф, фарҳанг, тандурустӣ, сайёҳӣ, варзиш ва сиёсати ҷавонон изҳор карда шуд. баррасии ҳамкориҳои байналмилалӣ дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ, таҳкими ҳамкорӣ дар бахши амният ва мубориза бо терроризм, экстремизм, тундгароии динӣ, қочоқи маводи мухаддир, киберҷинояткорӣ ва дигар зуҳуроти ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ аз мавзӯъҳои дигари музокирот буданд. чун солҳои қаблӣ имсол ҳам озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат ташкилу роҳандозӣ шудааст. ҳоло дар мамлакат давраи сеюми озмун ҷараён дорад. гузориши ҳамкоронамон аз оғози даври шаҳрии озмуни мавриди назар дар шаҳри Душанбе омода шудааст. дар кишвар бо ташаббуси дастгириҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якчанд озмунҳо амал менамояд ки озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат аз ҷумлаи онҳост. даври шаҳрии озмуни мазкур дар толори гимназияи рақами 4 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе оғоз гардид. пеш аз оғози озмун ҷаласаи тадорукот бо иштироки ҳайати комиссияи озмун доир шуд. дар ҷаласа рафти кори озмун мавриди баррасӣ қарор дода шуда ҷиҳати дастати зарурӣ гузарондани даври шаҳрии озмун ба масъулин дастури супоришҳои мушаххас доданд. сипас даври шаҳрии озмун оғоз гардид. дар маросими оғози даври шаҳрии озмун намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, намояндагон аз вазорату идораҳо, ҳайати ҳакамони озмун ва иштирокчиён ширкат доштанд. зимни суханронии Дилбар Одилзода, муовини раиси шаҳри Душанбе, доир ба дастгирию роҳнамоиҳои пешвои миллат сухан рафт. гуфта шуд ки бо ташаббуси президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мамлакат озмунҳои зиёде роҳандозӣ шудаанд ки барои тақвияти донишу маҳорати ҳамаи қишри ҷомеа кӯмак карда бадин васила барои шинохт ва муаррифии осори гузаштагон ва фарҳангу тамаддуни мардуми тоҷик заминаи хубе мегузорад. ман ҳамчунан омӯзгори технологияи иттилоотӣ тасмим гирифтам ки дар ин рушди зеҳни сунъӣ барномае созам ки минбаъд он мавриди истифода қарор гирад. лоиҳае ки ман омода кардам, дар озмун иштирок карда истодам, ин чатбот дар телеграм бо номи ихтисос мебошад. дар ин чатбот хатмкунандагони сифои 9-11 аксарияташон пеш аз хатм кардани муассиса бо бисёр ихтисосҳо шинос нестанд. ин чатбот имконият медиҳад ки хатмкунандагон бо ҳамаи ихтисосҳое ки аз тарафи маркази миллии тестӣ пешниҳод гардааст маълумоти муфассал пайдо кунанд. бояд тазаккур дод ки озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат аз соли 2021 дар Тоҷикистон таҳти сарпарастии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор мегардад. мақсади озмуни мазкур рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технологияҳо,
ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишраҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ, ҳамчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самтҳо мебошад. ҳайати ҳакамони даври шаҳрии озмуни мазкур аз ҳисоби олимону кормандон ва шахсиятҳои маъруфи соҳаи илмҳои дақиқи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, донишгоҳҳои олии ҳудуди шаҳри Душанбе интихоб гардида, аз ҷониби Комиссияи даври ҷумҳуриявии Озмун тасдиқ карда шудааст. аз ҷониби масъулин изҳори боварӣ карда шуд, ки даври шаҳрии Озмун аз ҷониби ҳайати ҳакамон дар сатҳи дилхоҳ, шаффоф ва одилона баргузор мегардад. раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияҳои шаҳри Душанбе барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи терамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 ҷиҳати бетаъхир ва саривақт татбиқ гардидани нақшаи амалии зимистонгузаронӣ дар пойтахт як зумра тадбирҳои мушаххасро роҳандозӣ намуд. гурӯҳи кории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ин навбат раванди омодагиро дар муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино аз санҷиш гузарониданд. муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Синои шаҳри Душанбе барои гузаронидани давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 техникаву механизмҳои худро омода намудааст, ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор доранд. бо мақсади амалӣ намудани нақшаи чорабиниҳои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тадбирҳои заруриро дар амал татбиқ намудааст. дар асоси қарори шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёт барои давраи зимистони соли 2025-2026 барои муайян намудани ҳолати омодагии муассисаву раёсатҳои истифодабарии роҳҳо дар пойтахт дар ҳайати муовини раиси шаҳри Душанбе Саломзода Раҳмиддин роҳбарияти ноҳияи Сино ва роҳбарони мақомоти дахлдор гурӯҳи корӣ фаъолият дорад. гурӯҳи корӣ дар асоси нақшаи чорабиниҳо оид ба санҷиши ҳолати техникии воситаҳои нақлиёт, захираҳои сӯзишворӣ ва маводи зидди лағжиши муассиса ва раёсатҳои истифодабарии роҳҳои ноҳияҳои шаҳри Душанбе ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 ба вазъи омодагии муассисаи истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино шинос шуд. дар ин муассиса 6 адад техникаҳо ба ҳолати корӣ тайёр карда шуданд. захираи намаки техника 7560 тонна, захираи сӯзишвории дизелӣ 40500 литр, захираи бензин 3100 литр ва дигар маводи зарурӣ аз рӯи нақша 100% иҷро шудааст. муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино имрӯз баҳри дар сатҳи баланд ва бемушкилӣ паси сар намудани давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026ро омодагӣ дида ситоди умумӣ ташкил карда шудааст. мо гуфта метавонем, ки барои дар сатҳи баланд ва бемушкилӣ паси сар намудани давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2025-2026 ки муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино техникаву механизмҳои худро омода намудааст ва дар ҳолати хуби техникӣ қарор доранд. дар баробари ин либосҳои махсуси корӣ, хӯроки гарми кормандон, ҷои истироҳатӣ ва ҳамзамон сӯзишҳои маводи сӯзишворӣ, равғанҳои молиданӣ ва инчунин қисмҳои эҳтиётии техникаву механизмҳо захира карда шудааст. ва ҳамзамон бояд қайд намуд, ки дар амборҳои муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино маводи зидди лағжиш ва инчунин маводи зидди яхбандӣ захира карда шудааст. дар муассисаи истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино кормандон бо либоси кории зимистона таъмин буда, ҳамзамон дар амбори муассиса либосҳои зимистона ба миқдори зарурӣ захира карда шудааст. ёддаст мешавем, ки дар сатҳи баланд ва бемушкилӣ гузарондани давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 аз тадбирҳои муҳими ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб шуда барои тамоми бахшҳои иқтисоди миллии мамлакат аз ҷумла муассисаву сохторҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аҳамияти зиёд дорад. дар муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 нақшаи зимистонгузаронӣ ба пуррагӣ омода гардида, корҳои иловагӣ дар самти захира намудани маводи сӯхт, ҳаҷми зарурии маводи зидди лағжиш ва дигар ашёи зарурӣ ҷараён дорад. бо зиёд гардидани аҳолӣ дар ҷаҳон, тағйирёбии иқлим, баланд шудани ҳарорат ва хушксолии дарозмуддат яке аз самтҳои муҳими гузариш ба саноатикунонӣ бо сурати мамлакат ин рушди пахтакории устувор арзёбӣ мегардад. бо ин мақсад дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ноҳияҳои шаҳри Душанбе низ аз рӯи нақша пахта кишт гардида буд. дар ноҳияи Фидавсӣ маъракаи ҷамъоварии дастранҷи деҳқон ҷараён дорад. шарҳи бештар дар ин бора.
пахтакори устувор як бахши муҳим дар кишвар мебошад ки давоми солҳои охир ба он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. Дар ин замина хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди шаҳри Душанбе ҳам дар доираи имконияти худ барои рушди пахтакорӣ саҳм мегузоранд. Бо инобати ин хоҷагидорони ноҳияи Фирдавсӣ ҳам ба пахтакорӣ сари кор доранд. Хоҷагии деҳқонии Самар низ қисме аз заминҳои худро ба парвариши пахта ҷудо намудааст. Имсол масоити пахтаи кисишшуда 3 гектар будааст. Дар раванди маъракаи ҷамъоварии пахта дар ин хоҷагӣ намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, роҳбарияти ноҳия, кормандони сохтору муассисаҳои гуногуни мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ ва самдорини хоҷагиҳои деҳқонӣ ширкат намуданд. Мавриди зикр аст ки кормандони сохторҳои гуногун барои кӯмак ба хоҷагидорон як рӯз ба ҳашар баромада дар ин маъракаи барои кишоварзон муҳим ширкат намуданд. خیلی که پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان در همه برآمدهای خودش تاکید می‌نماید اویدی سایه کشاورزی که سایه کشاورزی یکی از سایه‌های اساسی به حساب رفته. رشد این سایه برای تامین امنیت آذوقه‌واری کشور ضرور است و زندگی سیر و پوری از 2 حصه اهالی مملکت از پیشرفت سایه کشاورزی وابسته است. از بس که فعالیت ما در سایه کشاورزی روانه گردیده است، این گفته‌های پیشوای معظم ملت از ما طلب می‌کند که دایر با خلانات ثمرناک استفاده بری زمین گرفتن 2 حاصل در طی سال تدبیرها نشیده مدنیت زمینداری را بهتر و خوبتر به راه ماند. ҷои таъкид аст ки пахтакории устувор усулҳо ва амалиҳоеро дар бар мегирад ки ба коҳиш додани таъсири манфӣ ба муҳити атроф ва баландбардоштани устуворӣ ба тағйирёбии иқлим равона шудаанд. Ба чунин усулҳо истифодаи самараноки обёрӣ, ғизодиҳӣ, такмили селексия ва тухмипарварӣ, истифода бурдани навъҳои баландсифати ба гармӣ ва касаливу ҳашароти зараррасон тобовар дохил мешаванд. Аз ин рӯ Тоҷикистон ба ҷорӣ намудани якчанд стандарти устувори байналмилалӣ шурӯъ намудааст ки аз он дар хоҷагиҳои пахтакории ноҳияи Фирдавсӣ низ истифода бурда мешавад. اهل زحمت خواجگی آن زمین هایی که در اختیار خود دارند کشتی غله، پیاز بروقتی، سیر پیاز، کارتوشکا، لبلبو و دیگر محصولات ها کش نموده بودیم. این چنین ما 3 گکتار پخته این سال کش نمودیم که چگیت علاسفت را برای ما مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه دسترس نموده است. چینیش پخته را سر نمودیم. موافق حسابات پیشکی متخصصان پخته که امروز پخته رسیده است از 40 تا 45 سنتیمتر حاصل دارد. این روز ما تمام کوشش و غیرت خود را بر آن خرج کرده ایستادیم که تا گرمی آخرانی آن را جمع‌آوری نماییم. мавриди зикр аст ки дар заминаи татбиқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе ба ноҳияҳои пойтахт заминҳои кишоварзӣ ворид гардиданд. мувофиқи иттилои масъулин шумораи хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Фирдавсӣ 295 адад буда масоати умумии замини кишт то ба 815 гектар доман паҳн намудааст. имсол хоҷагидорон дар заминҳои кишоварзӣ дар майдони 73 гектар пахта кишт намуданд ки ҳоло дар қисме аз онҳо ҷамъоварии пахта бо мароми идома дорад. илова ба пахта дар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Фирдавсӣ навъҳои дигари маҳсулоти кишоварзӣ низ кишт шудааст. хоҷагидорон нақша доранд ки бо ба даст овардани ҳосили хуб ҳам эҳтиёҷоти оилаи худро таъмин намоянду ҳам барои фаровонӣ дар бозорҳои пойтахт саҳм гузоранд. дар қисме аз заминҳои хоҷагиҳои деҳқонии ин ноҳияи пойтахт ҳамзамон шоли кеш шудааст. ба иттилои хоҷагидорон нашъунамои ин нави маҳсулот имсол хуб буда ҳосили дилхоҳро интизоранд. бо мақсади ҷалби бештари кӯдакону наврасон ба маҳфилҳо ва ба роҳ мондани ҳамкории мемадда бо муассисаҳои таълимӣ дар самти такмили зеҳну дониш ва дарёфту рушди истеъдодҳои нодир дар муассисаи давлатии маркази таҳсилоти иловагии ноҳияи Шоҳ Мансури шаҳри Душанбе рӯзи дарҳои кушод баргузор гардид. аз рафти ин тадбир гузориши навбатии барнома омода шудааст. дар оғози чорабинӣ роҳбарият ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳ Мансур иштирок ва суханронӣ намуданд. қайд гардид ки имрӯзҳо хушбахтона дар донишгоҳ, донишкадаҳои олӣ, коллеҷҳо, мактабҳои миёнаи кишвари мо забонҳои гуногун омӯхта мешаванд ва дар қатори омӯзиши забони модарии хеш шавқу рағбати насли наврас ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ хеле афзудааст. ин ҳам аз таваҷҷӯҳу ғамхории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. лозим ба ёдоварист ки муассиса ҷиҳати ба таҳсилоти иловагӣ фаро гирифтани хонандагони муассисаҳои таълимӣ ҳудуди ноҳияи Шоҳ Мансур дар вақтҳои фориғ аз дарсҳо фаъолият намуда, ҳадафи он ҷалби таълимгирандагон ба илму донишандӯзӣ, истифодаи самараноки вақтҳои холигии кӯдакону наврасон, пешгирӣ аз ҳуқуқвайронкунӣ, қонуншиканӣ, оворагардӣ ва дигар амалҳои номатлуби роиҷ миёни ин табақаи осебпазири ҷомеа маҳсуб меёбад. ҳамзамон фаъолияти марказ бо ин маҳдуд нашуда, яке аз самтҳои он ба дарёфт ва сайқали маҳорату истеъдодҳои нодир равона гардидааст. дар ин замина дар муассиса шӯъбаи фарҳанг амал мекунад ки ҷиҳати дарёфт ва ҷалби кӯдакону наврасони соҳиби истеъдод ба чорабиниҳои фарҳангию фароғатии сатҳи ноҳиявӣ ва шаҳрӣ мусоидат менамояд.
مقصد از برگزاری چنین چهاربینی فرهنگی در آن است که تعلیم گیرندگان تمام ناحیه‌ها این چنین تعلیم گیرندگان حدود ناحیه شامانسور آمده از همین محفل‌های هنرآموزی زبان‌آموزی به واسطه اشتراک کرده هنر و مهارت خود را صقل دهند و هدف ما در آن است که خوانندگان را با روحیه وطن دوستی وطن پروری و علم آموزی سفربر نمایند. خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی با محفل‌های دلخواه خود اعضا شده همچنین با وضع تعلیم و تربیت در محفل‌های عملکننده مرکز تحصیلات الهوایی ناحیه شاه منصور شناس شدند. من جمعه‌زاده فاطمه خواننده صنف 11 مکتب نوین ناحیه شاه منصور میباشم. باعث خوشنودی سرفرازی به پایان است که برای ما نسل نورس چنین شرایط‌ها مهیا کرده شدند. با سیاست دوراندیشانه و معارف پرورانه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان ما نسل نورس زاده دوران استقلالیم و شکرانه میکنیم که در چنین وطن تحصیل علم نماییم. ما در دلخواه وقت مناسب می توانیم به مرکزها آمده دانش آموزی خود را باز هم صقل دهیم. من امروز در این محفل اعضای محفل حقوق شناسان نورس شدم و می خواهم در آینده دانش و ذکاوت خود را باز هم بلند برداشته یکی از متخصصان بلند پایه جامعه خود باشم و دائما در همه حالت پرچم بردار تاجیکستان عزیزم باشم. روبرونی محفل‌ها برای شوق‌آور گذراندن مشغولیت‌ها از اصول‌های گوناگون درس‌های غیرعنعنوی با مانند بازی، مسابقه، ویکتورین، سرودخوانی، تماشای فیلم‌های آموزشی، رونمایی‌ها، ویدیوفیلم‌ها وسیع استفاده می‌نمایند. اینچنین در مؤسسه با مقصدی از خود نمودن علم‌های دقیق، آموزش فن‌های ریاضی، شیمیا و تکنولوژی اطلاعاتی به راه مانده شده. کودکان و نوجوانان امکان دارند فن‌های طبیعی و تکنولوژی اطلاعاتی را از خود نمایند. باید قید نمود که تحصیل در مؤسسه رایگان بوده پس از 3 سال آموزش تعلیم گیرندگان از اتستاسیا گذشته صاحب شهادتنامه ختم می‌گردند. конфедератсияи футболи осиё ҳайати доваронеро ки дар бозии аввали марҳилаи гурӯҳии лигаи қаҳрамонҳои конфедератсияи футболи осиё миёни дастаҳои алнасри арабистони саудӣ ва истиқлоли тоҷикистон таъин шуданд эълон кард. довари асосии ин бозии довари фифа Ко Хёнг Ҷин аз Кореяи ҷанубӣ хоҳад буд ки қаблан дар мавсими 2023-2024 вохӯрии дастаҳоро ҳакамӣ намуда буд. ёдовар мешавем ки вохӯрии давраи якуми марҳилаи гурӯҳии лигаи қаҳрамонҳои осиё 2025-2026 миёни дастаҳои насри арабистони саудӣ ва истиқлоли тоҷикистон рӯзи 17 сентябр дар варзишгоҳи Ал-Авал парки шаҳри Риёз баргузор мегардад. оғози бозӣ соати 23:15 бо вақти душанбе. дар бозии ниҳоии регартадаст дар варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти тоҷикистон бар Эсхата бо ҳисоби бузурги 5-0 пирӯз шуда барандаи ҳашкаратаи ҷоми кишвар гардид. Эсхата бори аввал дар таърихи хеш дар финали ҷоми тоҷикистон бозӣ кард. Регартада соли дуюм пайи ҳам ғолиби ҷоми тоҷикистон гардид. маълумоти бештар аз раванди он. برتری خیلی هم کلان می‌دهد ورزشگاه بی‌سالگی استقلالیتی تاجیکستان درهای گوناگونی فوتبال کشورمون برآمدهای خیلی زیاد انجام 50-50 است. بازی فینالی جام تاجیکستان در سال 2025 میان دسته‌های رگارتاداز شهر تورسونزاده و اسخته شهر خوجند به انجام رسید. وخوری دسته‌ها در ورزشگاه بی‌سالگی استقلالیتی تاجیکستان در شهر خوجند در حضور 13850 تماشابین برگزار شده با حساب بزرگ 5-0 به فایده رگارتاداز انجام یافت. گل‌ها از هیئت رگارتاداز شروانی مبچویف در دقیقه هفتم، سمندر قادیروف در دقیقه 21، شهرت المرادوف و نازم باباجانوف به ثمر رسانیدند. در لحظه‌های آخر بازی بختیار ظریفوف از هیئت اسختا کارت سرخ گرفت. همچنین در این دیدار نیم حمایتگر دسته رگارتاداز تورسونزاده شروانی مبچویف بهترین بازیگر بازی نهایی جام تاجیکستان 2025 اعتراف گردید.
дар ин бозӣ Шервонӣ Мамачоев ба дарвозаи Эсхата як гол зад. Ёдовар мешавем ки дастаи Эсхата бори аввал дар таърихи хеш дар финали ҷоми Тоҷикистон бозӣ кард. Регарта Даст соли дуюм пай ҳам ғолиби ҷоми Тоҷикистон гардид. ва ҷашни бошукӯҳи ба даст овардани ҷоми кишвар аз сӯи футболбозони дастаи Регарта Даст дар майдони 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд хеле ва хеле хуб дар сатҳи баланд сурат мегирад. бинандагони азиз, ин буд ҳамаи он хабару гузоришҳое ки тӯли чанд лаҳза тақдими шумо намудем. хона ободу сарбаланд бошед.